ассалому алайкум бинандагони азиз, наши ҷанбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Дилафрӯз Комилзода. имрӯз дар қасри миллат ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ба кори худ оғоз кард. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, иштирокчиёни ҷаласа, сарони давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъиро самимона истиқбол гирифтанд. Дар кори ҷаласа масъалаҳои мубрами амнияти байналмилалию минтақавӣ, натиҷаҳои асосии фаъолияти созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ таи давраи раёсати Тоҷикистон, нақшаи чорабиниҳо оид ба иҷрои қарорҳои ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъӣ ва татбиқи самтҳои афзалиятноки пешниҳод намудаи ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин мавзӯъҳои марбут ба вазъи ниҳоят мураккаби Афғонистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. 16 сентябр дар қасри миллат ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ба кори худ оғоз кард. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, иштирокчиёни ҷаласа, сарони давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъиро самимона истиқбол гирифтанд. дар кори ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинян, президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосимжомарт Токаев, президенти ҷумҳурии Қирғизистон Садир Жапаров ва дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ Станислав Зас иштирок карданд. президенти Федератсияи Русия Владимир Путин дар кори ҷаласа ба таври маҷозӣ иштирок намуд. Кори ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ бо иштироки сарони давлатҳои аъзои созмон дар ҳайати маҳдуд оғоз гардида, сипас бо иштироки аъзои ҳайатҳо дар шакли васеъ идома ёфт. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳамаи иштирокчиён, сарони давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъиро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфтанд. дар ҷаласаи хосаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи иштирокчиёнро ба масъалаҳои зерин ҷалб намуданд. Уважаемые коллеги, я согласен с прозвучавшими оценками, что сегодня в международных отношениях нарастают негативные процессы в сфере военно-политической безопасности. Также нельзя забывать и о том, что мы все еще находимся в опасной фазе пандемии, беспрецедентная по своим масштабам и последствиям пандемия привела к затяжному глобальному социально-экономическому кризису, который без привлечения оказывает влияние, в том числе и на нашу безопасность. Катастрофическая ситуация в Афганистане напрямую влияет на Центральный азиатский регион коллективной безопасности. Сегодня Афганистан находится на грани гуманитарной катастрофы. Сложная и опасная ситуация, сложившаяся в этой стране, является проблемой не только афганского народа, но и становится одной из самых острых региональных и глобальных проблем. Талибы отказались от своих предыдущих обещаний формировать инклюзивное правительство при широком участии других политических сил и этнических групп страны и объявили о создании Исламского Эмирата на основе жестких средневековых законов шариата во главе с членами своего движения. Объявленный состав Временного правительства игнорирует политические, этнические и языковые многообразия, а также гендерное равноправие. Это означает, что в ближайшие 2-3 года в Афганистане усилится насаждение экстремистской идеологии, многократно возрастет вероятность экспансии этих деструктивных идей в прилегающие регионы. Таджикистан решительно осуждает все формы беззакония и преследования афганского народа. Пользуясь военно-политическим вакуумом, различные террористические силы активно укрепляют свои позиции в стране. На наших глазах Афганистан вновь превращается в рассадник международного терроризма. В
По поступающей к нам информации из разных регионов Афганистана, реальная ситуация на местах совершенно иная. Она многократно хуже той, которая преподносится СМИ. Например, события в Паншере мы явно видим полное игнорирование норм гуманитарного права. Талибы же полностью заблокировали доступ к продовольствию и другим жизненно важным продуктам. ООН, Международный Красный Крест и другие международные гуманитарные организации лишены возможности выполнять свою миссию. Уважаемые коллеги, Таджикистан поддерживает восстановление прошлого мира и стабильности в Афганистане и остается приверженцем этой позиции. Убеждены, что проблема Афганистана не имеет военного пути решения, и для безотлагательного решения политических проблем безопасности соседней страны необходимо создать инклюзивное правительство с привлечением широких слоев обществ и участием представителей всех национальностей. Государственный строй в этой соседней стране должен быть определен с учетом воли и позиции всех граждан страны, без всякого стороннего вмешательства. Безразличие международного сообщества к нынешней ситуации в Афганистане может привести не только к затяжной гражданской войне в этой стране, но и к событиям, сравнимым по масштабам с терактами 2001 года. Ситуация, которая складывается сегодня в Афганистане, оказывает сильное давление на таджикско-афганский участок южных рубежей ОДКБ. В этом контексте считаем необходимым продолжить последовательную совместную работу по скорейшему завершению согласования целевой межгосударственной программы ОДКБ по укреплению таджикско-афганской участка границы. Необходимо предпринимать более активное участие по пресечению каналов финансовой и материально-технической подпитки террористических групп. Отдельное внимание следует уделить информационной работе террористов, использованной ими новейшие технологии, в том числе сети интернет. Несмотря на некоторые положительные тенденции последних лет, наркотическая угроза также продолжает оказывать негативное влияние на безопасность региона ответственности ОДКБ. Надеемся, что реализуемая в рамках ОДКБ антинаркотическая стратегия на очередной пятилетний период придаст дополнительный импульс решению этого вопроса, а также нашему сотрудничеству. дар кори ҷаласа масъалаҳои мубрами амнияти байналмилалию минтақавӣ натиҷаҳои асосии фаъолияти созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар давраи риёсати тоҷикистон нақшаи чорабиниҳо оид ба иҷрои қарорҳои ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъӣ ва татбиқи самтҳои афзалиятноки пешниҳоднамудаи ҷумҳурии тоҷикистон инчунин мавзӯъҳои марбут ба вазъияти ниҳоят мураккаби афғонистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. соли 2022 риёсат дар созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ба ҷониби Арманистон мегузарад. дар кори ҷаласа дар бораи самтҳои афзалиятноки фаъолияти ҷумҳурии Арманистон дар давраи риёсат дар созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинян ва дар бораи ҳуҷҷатҳое ки барои баррасии шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ омода шудаанд дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ Станислав Зас баромад карданд. баъди баррасии масъалаҳо аз рӯи натиҷаи кори ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ эъломияи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва дар маҷмӯъ 14 санад ба имзо расид. пас аз анҷоми маросими имзои санадҳо дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ Станислав Зас барои доираи васеи хабарнигорони дохил ва хориҷи мамлакат нишасти матбуотӣ орост. Уважаемые представители средств массовой информации, дамы и господа, только что завершилось очень важное для нашей организации мероприятие, ключевое. Завершилась сессия Совета коллективной безопасности ОДКБ, которая, кстати, после длительного перерыва из-за пандемии прошла в очном формате на гостеприимной таджикской земле. Конечно, мы благодарны таджикской стороне за прекрасную организацию мероприятия. Все поставленные задачи на эту сессию мы выполнили. И я кратко проинформирую вас об ее основных итогах. В ходе заседания Совета коллективной безопасности, которое прошло в узком составе с участием всех глав государств, и Владимир Путин тоже участвовал онлайн, и в формате пленарного заседания
мы подробно обсудили состояние и перспективы развития международной и региональной обстановки, ее влияние на безопасность государственных организаций, подвели итоги нашей работы в межсессионный период. К сожалению, позитивных изменений в сфере глобальной и региональной безопасности мы не наблюдаем. Это звучало сегодня в ходе обсуждения от лица наших глав государств. Обстановка практически по всему периметру границ государственного ДКБ остается напряженной. Хочу отметить, что была ситуация по всему периметру нашей зоны ответственности на всех направлениях основных. Одним, конечно, из главных вопросов, которые сегодня обсудили главы государств, была ситуация в Афганистане, которая резко изменилась после вывода оттуда войск США и натовского военного контингента. Стремительное наступление движения «Талибан», переход под его контроль практически всей территории Афганистана, включая государственные границы, столицу город Кабул, а также смена власти в стране, существенно влияет на обстановку в Центральноазиатском регионе коллективной безопасности ДКБ и вызывает у нас глубокую беспокойность. Именно такой посыл отражен и в итоговом документе нашей сессии в декларации. ВДКБ внимательно отслеживает развитие ситуации на таджикско-афганской границе. Главной целью организации в складывающихся условиях остается обеспечение безопасности государственного ДКБ. При этом приоритет в своей деятельности мы по-прежнему отдаем политике дипломатическим средствам. Президенты государственного ДКБ договорились приложить дополнительные усилия для развития сотрудничества в противодействии исходящим с территории Афганистана вызовам и угрозам. Организацией были проработаны практические коллективные меры, призванные обеспечить безопасность Таджикистана в случае обострения пограничной ситуации. С этой же целью через месяц вблизи таджикско-афганской границы пройдет серия масштабных учений коллективных сил ДКБ. Это учение сил средств разведки «Поиск», учение сил средств материально-технического обеспечения «Эшелон». Наше самое крупное учение в этом году – взаимодействие с коллективными силами оперативного реагирования и «Кобальт». И все они, кстати, пройдут по единому замыслу. Была достигнута договоренность ускорить работу по принятию предложенной Таджикистаном в рамках ДКБ целевой межгосударственной программы по укреплению таджикско-афганской границы. Таджикистан, как вы сейчас прекрасно знаете, имеет самую протяженную границу с Афганистаном, около 1344 километра, которая на многих участках проходит труднодоступной высокогорной местности. Главы государств отметили высокий уровень таджикского председательства в организации в 2020-2021 году и реализации приоритетов в этот период. В следующем межсессионном периоде в нашей организации будет председательствовать Республика Армения. Премьер-министр страны Никол Пашинян представил Совету коллективной безопасности приоритеты, которые планируется реализовать на этот период. То есть те основные направления, на которых предлагается нашей организации сосредоточить основные усилия в следующий год. Они будут отражены в соответствующем плане по реализации решения сессии Совета коллективной безопасности и приоритетов армянской стороны. В ходе сегодняшней сессии Совета коллективной безопасности принята декларация Совета коллективной безопасности Организации договора о коллективной безопасности, в которой выражается серьезная озабоченность, сохраняющаяся высоким уровнем угрозы безопасности и суверенитету государств в зоне ответственности ДКБ, и подчеркивается решимость последовательно работать над укреплением международной и региональной безопасности, справедливым урегулированием международных проблем на основании общепризнанных норм и принципов международного права. Мы выступаем в пользу повышения эффективности многоуровневых политических консультаций государственного ДКБ, в рамках которых вырабатываются согласованные коллективные ответы на возникающие вызовы и угрозы. Государства, члены нашей организации, продолжат совместную работу по развитию институтов наблюдателя при ДКБ и партнера от ДКБ для совершенствования системы внешней связи нашей организации, повышения ее возможности содействовать укреплению международной и региональной безопасности. Государства-члены продолжат также поступательное развитие сил и средств системы коллективной безопасности с целью повышения их готовности к решению поставленных задач. Кстати, сегодня же были подписаны главами государств уточненные планы оперативного развертывания коллективных сил оперативного реагирования, с учетом, конечно, раскладывающей обстановки. Текст декларации, о котором я сейчас говорил, вы получите после брифинга, и он будет размещен оперативно на сайте ОДКБ. Также были подписаны важные документы, касающиеся развития миротворческого потенциала ДКБ,
которому мы уделяем особое внимание. Подписан протокол о внесении изменений в соглашение о миротворческой деятельности от ДКБ от 6 октября 2007 года. Это базовое наше соглашение по миротворчеству. И эти изменения они предусматривают возможность задействования миротворческих сил ДКБ в миротворческих операциях под эгидой Организации Объединенных Наций через координирующее государство, член ОДКБ. Еще одна новелла – это учреждение Института специального представителя генерального секретаря ОДКБ по вопросам миротворчества. По этому поводу подписано отдельное решение Совета коллективной безопасности. Главами государства также утвержден план оснащения коллективных сил оперативного реагирования ДКБ современными вооружениями, военной и специальной техникой, специальными средствами. Конечно, это очень важный для нас и своевременный документ, реализация которого позволит вывести на новый качественный уровень наши коллективные силы оперативного реагирования. В связи с изменением ситуации в Афганистане, как я уже сказал, был уточнен план оперативного развертывания коллективных сил организации в Центральноазиатском регионе и состав воинских контингентов и формирование сил специального назначения КСОР ОДКБ. В списке подписанных по итогам сессии документов соглашение о совместном материально-техническом и медицинском обеспечении войск коллективных сил ОДКБ. Президентом подписано соглашение по вопросам юрисдикции и оказания правовой помощи по делам, связанным с временным пребыванием, формированием сил и средств коллективной безопасности на территориях государств, членов Организации договора коллективной безопасности. Документ регламентирует создание механизма сотрудничества компетентных органов государств, членов ДКБ, военной полиции, военного следствия, военной прокуратуры, военных судов и так далее. Мы постепенно формируем необходимое правовое поле для задействования наших сил на территории любого нашего государства. Мая 2022 года, как вы знаете, наша организация будет отмечать 30 лет со дня подписания основополагающего нашего документа договора о коллективной безопасности и 20-летие создания самой организации. Советом коллективной безопасности сегодня утвердил соответствующий план по проведению мероприятий, посвященных этому важному событию, юбилейному событию. Он предусматривает проведение различных мероприятий, организационных, внешнеполитических, военно-технических, военно-экономических, культурно-просветительных, научно-практических и иных мероприятий. Также сегодня глава государства продлили на 3 года полномочия начальника объединенного штаба УДКБ, генерал-полковника Анатолия Алексеевича Сидорова, и утвердил председателя Межгосударственной комиссии по военно-экономическому сотрудничеству УДКБ. Им вновь на очередные 3 года стал заместитель председателя правительства Российской Федерации Юрий Иванович Борисов. Также был утвержден бюджет нашей организации на 2022 год. Следующая сессия Совета коллективной безопасности пройдет уже, естественно, в Ереване в 4-м квартале следующего года. И по этому поводу принято отдельное протокольное решение. Спасибо за внимание. Как я сказал, уже документы основные будут размещены, в том числе и заявления, принятые на нашем сайте. Там можно ознакомиться и с декларацией, в которой даны оценки ситуации практически как глобально, так и в региональном масштабе. Спасибо. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии мардумии чин Ван Иро ки ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон қарор дорад ба ҳузур пазируфтанд. дар ҷараёни мулоқот ҳамкории дуҷониба ва бисёрҷонибаи Тоҷикистон ва Чин дар чаҳорчӯби муносиботи шарикии стратегии ҳамаҷониба ва дар доираи ташкилоту созмонҳои минтақавию байналмилалӣ баррасӣ карда шуд. ҷонибҳо аз сатҳи баланди ҳамкории кишварҳо дар бахшҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангию гуманитарӣ ва амниятӣ изҳори қаноатмандӣ карда, роҳҳои рушду густариши минбаъдаи робитаҳо дар соҳаҳои тиҷорат, саноат, энергетика, кишоварзӣ, нақлиёт ва ҷалби сармояи Чин ба иқтисодиёти Тоҷикистонро муҳокима намуданд. аз вазъи мураккаби сиёсию низомӣ дар кишвари ҳамсояи Афғонистон изҳори нигаронӣ карда шуд. таъкид гардид ки Тоҷикистон бо сарҳади дарозтарин, забон ва таърихи муштарак бо Афғонистон нисбат ба сарнавишти ин кишвар бетараф буда наметавонад. дар ин зимн таъкид гардид ки Тоҷикистон хостгори барқарории сулҳу суботи пойдор дар ин кишвари ҳамсоя мебошад.
имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинян ки ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар Тоҷикистон қарор дорад мулоқот карданд. дар ҷараёни мулоқот ҳолат ва дурнамои муносибатҳои ҳамкории ду кишвар баррасӣ карда шуд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сарвазири Арманистонро хайрамақдам гуфта робитаҳои деринаи Тоҷикистону Арманистонро омили муҳими рушди пайдарпай муносибатҳои ду кишвар номиданд. ҷонибҳо зимни мулоқот масоили таҳкиму тавсеяи ҳамкории дуҷонибаро дар соҳаҳои муҳими сиёсӣ, тиҷоратию иқтисодӣ, саноат ва фарҳанг муҳокима карданд. барои мусоидат ба рушду пешрафти робитаҳои ҳамкории дуҷониба, татбиқи амалии санадҳои қаблан имзошудаи ҳамкорӣ, ҷонно кардани фаъолияти комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ ва дар ин замина баргузор намудани форумҳои тиҷоратӣ зарур шумурда шуд. дар рафти мулоқот ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои муҳими ҳамкорӣ барои ҳарду ҷониб судманд табодули афкор сурат гирифт. имрӯз сарвазири ҷумҳурии исломии покистон Имрон Хон бо сафари расмӣ ва ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе сарвазири ҷумҳурии исломии покистон Имрон Хонро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. имрӯз президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёевро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ самимона истиқбол гирифтанд. президенти ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ бо сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овард. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе Саид Иброҳим Раисӣ ва аъзои ҳайати Эронро сарвазири Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ пешвоз гирифтанд. 17 сентябр президенти ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ ҳамчун сарвари давлати нозир дар созмони ҳамкории Шанхай дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои созмони ҳамкории Шанхай иштирок мекунад. интизор меравад ки аз рӯи натиҷаҳои нишасти созмони ҳамкории Шанхай дар Душанбе сарони давлатҳои узви созмони ҳамкории Шанхай дар бораи оғози раванди қабули ҷумҳурии исломии Эрон ба ҳайси давлати узви комилҳуқуқи созмони ҳамкории Шанхай қарор қабул кунанд. қобили зикр аст ки ин нахустин сафари хориҷии Иброҳим Раисӣ пас аз интихоби ӯ ба мақоми президенти Эрон аст. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ки ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон ташриф оварданд мулоқот карданд. дар ҷараёни мулоқоти самимӣ масъалаҳои мубрами ҳамкории дуҷониба ва рафти иҷрои созишномаҳои зимни сафари расмии президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон дар Тоҷикистон ба имзо расида баррасӣ шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон президенти ҷумҳурии Ӯзбекистонро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта ба саҳми шахсии муҳтарам Шавкат Мирзиёев дар рушди муносибатҳои шарикии стратегии мутақобилан судманди Тоҷикистону Ӯзбекистон баҳои баланд доданд. ҷонибҳо аз рушди бемайлон ва густариши маҷмӯи муносибатҳои дӯстӣ, ҳамсоягии нек ва шарикии стратегии Тоҷикистону Ӯзбекистон изҳори қаноатмандӣ намуданд. масъалаҳои ҳамкории сиёсӣ, тиҷоратию иқтисодӣ, низомӣ ва амнияти аз мавзӯъҳои муҳими мулоқоти дуҷониба маҳсуб ёфта, сарони давлатҳо фаъолияти пурсамари комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ ва баргузории форуми байниминтақавии сармоягузориро дар Тоҷикистон махсус қайд карданд. зимни баррасии масъалаҳои амнияти минтақавӣ вазъи мураккаби сиёсию низомии кишвари ҳамсояи Афғонистон муҳокима гардид. дар рафти мулоқот ҳамчунин оид ба масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо табодули судманди афкор сурат гирифт. имрӯз
امروز در قصر ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان، وزیر کارهای خارجی هندوستان سوپرخامایان جایشانکر را که جهت اشتراک در جلسه شورای سران دولت‌های اعضای سازمان همکاری شانگهای در تاجیکستان قرار دارد به حضور پذیرفتند. در ملاقات وضع کنونی و دورنمای مناسبت‌های همکاری تاجیکستان و هندوستان در ساحه‌های برای هر دو جانب سودمند سیاسی، اقتصادی و تجارتی، انرژتیکا، سرمایه‌گذاری، نظامی و دیگر عرصه‌ها مورد بررسی قرار داده شد. پرزیدنت مملکت محترم امومالی رحمان از سطح تماس‌های سیاسی تاجیکستان و هندوستان و اعتماد متقابل دو دولت با هم دوست اظهار قناعتمندی کردند. در ملاقات تقویت همکاری دوجانبه در سمت مبارزه با تروریسم بین المللی، افراطگرایی، گردش غیرقانونی مواد مخدر و جنایتکاری متشکلانه محاکمه گردید. جانب‌ها همچنین مسائل همکاری دوجانبه را در چارچوب تشکیلات و سازمان‌های منطقوی و بین المللی از جمله سازمان همکاری شانگهای، سازمان ملل متحد بررسی نمودند. هر دو جانب وابسته به امنیت و ثبات منطقه و وضع نگران کننده سیاسی و نظامی افغانستان تبادل افکار کردند. تاکید گردید که تاجیکستان جانبداری هرچه زودتر برقرار گردیدن صلح و آرامی در این کشور همسایه نزدیکترین، دوست، همزبان و همفرهنگ خود می باشد. در ملاقات اینچنین دیگر موضوعهای مورد توجه جانبها محاکمه کرده شد. امروز سروزیر جمهوری تاجیکستان قاهر رسولزاده با رئیس اتحاد اقتصادی اوراسیا میخائیل میسنیکوویچ ملاقات نمود. ضمن ملاقات جانبها مسائل‌های دو جانبه و بسیار جانبه را مورد تحلیل و بررسی قرار دادند. تاکید شد که پس از صاحب استقلال گردیدن جمهوری تاجیکستان، حکومت مملکت در دایره سیاست درهای باز، همگرایی نیک را با کشورهای جهان و سازمان و تشکیلات‌های بین المللی و منطقوی با به اینابت گرفتن منفعت‌های ملی و دولتی به راه مانده در این سمت پیوسته چاره‌های مشخص را عملی می سازد. امروز سروزیر جمهوری تاجیکستان قاهر رسولزاده با معاون سروزیر مغولستان سینبویان امرسایخان ملاقات نمود. همکاری دیپلماتی بین این دو کشور دوست از 24 اپریل سال 1992 به راه مانده شده است. مورد ذکر است که عین زمان همکاری ها بین تاجیکستان و مغولستان در دایره 6 سند که 5 تای آن ضمن سفر دولتی اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان به مغولستان ماه مارس سال 2009 به امضا رسانیده شده بود به راه مانده شده است. ضمن ملاقات ساحه‌های تجارت و اقتصاد، معارف و علم، فرهنگ، سیاحی و دیگر بخش‌ها مورد بررسی قرار گرفت. ذکر شد که ناوابسته از جای داشتن نتیجه‌های نیک همکاری‌های دو جانبه تا حال جهت تقویت بخشیدن همگرایی تاجیکستان و مغولستان امکانیت‌ها به پررگی استفاده نشدند و عملی ساختن نقشه‌های نشانرس و جانناک نمودن فعالیت نهادهای دخلدار هر دو جانب به منفعت کار است. امروز در شهر دوشنبه با اشتراک رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امومالی و دبیر کل سازمان همکاری شانگهای ولادیمیر نوروف معرفی لایحه باغ سازمان همکاری شانگهای برگزار شد. تفصیلات بیشتر در شهر همکاران ما. امروز در شهر دوشنبه با اشتراک رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امومالی و دبیر کل سازمان همکاری شانگهای ولادیمیر نوروف معرفی لایحه باغ سازمان همکاری شانگهای که در پایتخت مملکت با طرح زمانوی و صنعت بلند بنیاد می‌گردد برگزار شد. باغ سازمان همکاری شانگهای در جهان اولین انشاءات است که برای دایر کردن چوربین‌های دستجمعانه نمایندگان کشورهای اعضای سازمان، نمایش‌های گوناگون سطحی منطقوی و بین المللی، تدبیرهای گوناگون فرهنگی و گذراندن مکالمه‌ها میان کشورهای اعضای سازمان همکاری شانگهای بنیاد می‌گردد. مورد بهره برداری قرار گرفتن آن در آینده میدان مساعد تبادل تجربه و گفت و شنیدها را فراهم خواهد ساخت. تاکید گردید که لایحه و طرح انشاءات مذکور از جانب اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان انتخاب گردیده برای بنیاد سریوقتی آن بهترین متخصصان جلب خواهند شد. باغ سازمان همکاری شانگهای از دو آشیانه عبارت خواهد بود و در آن برای هر یک کشور اعضا گوشه‌های علاهیده تشکیل کرده می شود. طبق لایحه در باغ گوشه‌های فرهنگی، نمونه رسم و آیین و سنت‌های دولت‌های اعضای سازمان همکاری شانگهای جای داده می شود. طور ضمن معرفی لایحه مذکور ابراز گردید بنیاد باغ سازمان همکاری شانگهای در شهر دوشنبه در آینده امکانیت فراهم می‌آورد که ساکنان و مهمانان پایتخت با فرهنگ و عنعنه‌های کشورهای گوناگون شناسایی پیدا نمایند.
боғи созмони ҳамкории Шанхай ҳамчунин барои рушди муносибатҳои гуманитарию фарҳангии кишварҳои аъзои созмони бонуфуз мусоидат хоҳад кард. Мавлид ба таъкид аст, ки оғози корҳои сохтмонӣ дар боғи созмони ҳамкории Шанхай дар рӯзҳои таҷлили 20-мин солгарди таъсисёбии созмони ҳамкории Шанхай ва ба давраи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин созмон рост омад. Сегодня принял участие вместе с председателем парламента Таджикистана, председателем города Душанбе, уважаемым Рустам Эмомали, церемония открытия или церемония закладки дома ШОС. И надо сказать, что эта церемония очень важна именно потому, как проводится перед историческим событием, которое произойдет завтра. Это юбилейный саммит ШОС. Именно за 20 лет деятельности нашей организации ШОС превратилась в очень авторитетную, влиятельную организацию в мире. Именно в рамках нашей организации за эти 20 лет активно реализуются проекты, многосторонние проекты в области безопасности, обеспечения безопасности, торгово-экономической и культурно-гуманитарного сотрудничества. дар ин рӯз дар баробари оғози сохтмони боғи созмони ҳамкории Шанхай ҳамчунин ба кори фестивали филмҳои бадеӣ ва телевизионии кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай Душанбе 2021 ва ҷашнвораи синамои созмони мазкур дар ҷумҳурии мардумии Чин оғоз бахшида шуд. дар ин маросим натиҷаи тадбирҳои то ба имрӯз гузаронидашуда миёни кормандони касбу кори гуногун ва кӯдакони кишварҳои аъзои созмон муаррифӣ гардид. аз ҷумла дар намоиши расмҳои кӯдакони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай маҳсули дастранҷи кӯдакони соҳибзавқ муаррифӣ гардид. иттилоъ дода шуд, ки барои дарёфти шахсони соҳибистеъдод ҳамеша байни кӯдакону наврасон намоишу озмунҳои расмкашӣ баргузор карда мешавад. гузарониндани марафони созмони ҳамкории Шанхай ва сабқатҳои зеҳнӣ аз ҷумлаи тадбирҳо дар ин самт мебошад. зимни ин чорабинӣ иштирокдорон хусусан ба раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони ҳамкории Шанхай дар соли 2021 ва тадбирҳои то ба имрӯз анҷом ёфта баҳои баланд дода нақш ва мавқеи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмонро дар рушди созмон, баррасӣ ва ҳалли масъалаҳои минтақавию байналмилалӣ назаррасу муҳим арзёбӣ карданд. бо мақсади дар сатҳи баланд баргузор намудани иҷлосияи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар китобхонаи миллии Тоҷикистон маркази матбуоти шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ таъсис ёфт. ҷиҳати инъикоси чорабинии муҳими сиёсӣ беш аз 500 нафар намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохилу хориҷ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. барои инъикоси саривақтӣ рафти ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар китобхонаи миллии Тоҷикистон маркази матбуот таъсис дода шуд. дар китобхона ба хабарнигорони рӯзномаву маҷаллаҳо, радио, телевизион, агентиҳои иттилоотӣ ва бунгоҳҳои хабарии минтақа ва ҷаҳон шароити мусоиди корӣ фароҳам оварда шуд. аз ҷумла насби зиёда аз 300 компютери замонавии пайваст бо интернети баландсурати ноқилӣ ва беноқил, мониторҳои калон барои пахши мустақими чорабинӣ ва сабти ҷаласа, дастгоҳҳои тарҷумаи синхронӣ бо чандин забони хориҷӣ, факс, телефон, нусхабардор ва дигар таҷҳизоти техникӣ имкон фароҳам овард, ки намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохил ва хориҷ мардуми сайёраро аз рафти кори ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ саривақт хабардор намоянд. намояндагони воситаҳои ахбори омма ҳадафи созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ, ки аслан таҳкими сулҳ, амният, суботи байналмилалӣ ва минтақавӣ, ҳимояи истиқлолият, тамомияти арзӣ ва соҳибихтиёрии кишварҳои аъзо ба ҳисоб меравад, пайгирӣ намуда вобаста ба давраи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин созмон масоили амният, ҳамкорӣ ва саҳмгузорӣ дар ҷараёни ҷаҳонии мубориза бо терроризму экстремизм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва ҷинояткории фаромилӣ дар доираи ин чорабинии сиёсӣ хабару гузориш ва дигар маводи таҳлилӣ таҳия сохтанд. Все прекрасно, есть подключение к интернету, есть экран, сейчас начнется трансляция. В общем, все условия для журналистов есть, и условия для работы есть. Компьютеры, значит, возможность подзарядить свои телефоны, но все, что так необходимо журналистам, продюсерам. Все производит крайне приятное впечатление, очень красивый город, современный, много красивых зданий, и что очень порадовало, что город очень чистый. Сегодня в европейских странах-то столицы не очень чистые, а Душанбе очень чистый.
Все хорошо. Ну, я не в первый раз в Душанбе прилетаю на разные мероприятия. Всегда организация на самом высоком уровне, должен сказать. Очень радушно встречают в Таджикистане нас. Прекрасно. Технически и морально-психологические условия, я считаю, на самом высоком уровне. Поэтому спасибо принимающей стороне. Ну, вы знаете, я здесь последний раз был года 3 назад, и мне кажется, что очень много поменялось. Даже за такой короткий период много новых домов строится, я вижу, очень качественно. И вот этот парк, который вот мы проходили, пока сюда шли, великолепные фонтаны, в жару самая приятная вещь. натиҷаҳои ин ҳамоиш имрӯз дар сархати расонаҳои бонуфузи минтақа ва ҷаҳон қарор гирифт. мавриди таъкид аст ки ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ таҳти раёсати президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон баргузор шуд. сарони кишварҳо оид ба масъалаҳои мубрами амнияти байналмилалию минтақавӣ ва натиҷаҳои асосии фаъолияти созмон дар марҳилаи байниҷаласавӣ мубодилаи афкор намуда, инчунин маълумотро дар бораи самтҳои авлавиятноки фаъолият дар давраи раёсати дар пешистодаи ҷумҳурии Арманистон дар созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ шуниданд. ёдовар мешавем ки созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ташкилоти байналмилалии минтақавӣ буда соли 2002 дар заминаи аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ таъсис дода шудааст. кишварҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ҷумҳуриҳои Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ созмони ҳарби сиёсӣ буда хусусияти мудофиавӣ дорад. қобили зикр аст ки Тоҷикистон солҳои 2003, 2007, 2015 ва 2021 раёсатро дар созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ба уҳда дошт. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи шӯрои байнибонкии созмони ҳамкории Шанхай баргузор гардид. дар ин доираи тадбир муҳимтарин масъалаҳои ҳамкорӣ миёни бонкҳои кишварҳои аъзо баррасӣ гардида, иштирокчиён роҳу усулҳои нави ҳамкориро баррасӣ карданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. ҷаласаи шӯрои иттиҳоди байнибонкии созмони ҳамкории Шанхайро дар шаҳри Душанбе муовини аввали сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Давлаталӣ Саид ва дабири кулли созмони ҳамкории Шанхай Владимир Нуров ифтитоҳ карданд ва ин тадбирро майдони мувофиқу муносиб барои роҳандозии гуфтушунидҳо ҷиҳати тавсияи ҳамкориҳо маънӣ дод намуданд. дар ҷаласа намояндаи бонкҳои тамоми кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай иштирок ва ин тадбири рӯбарӯро пас аз таваққуфе ки дар бастагӣ ба вазъи эпидемиологии ҷаҳон ба миён омада буд муҳим арзёбӣ намуданд. раиси ҷаласаи шӯрои байнибонкиро дар соли ҷорӣ бонки давлатии амонатгузории Тоҷикистон Амонатбонк бар уҳда дорад ва барои гуфтушуниду гузарондани мулоқоту вохӯрӣ миёни иштирокчиён имконияти мусоид дар пойтахт фароҳам оварда шудааст. бонкдорон аз васеъсозии ҳамкориҳо бо институтҳои молиявии давлатҳои нозиру шарикони муколамаи созмони ҳамкории Шанхай ҳарф заданд, масъалаи ҳамкориро дар самти табодули таҷриба баррасӣ карданд ва рушди ҳамкориро бо институтҳои молиявии минтақавӣ муҳим арзёбӣ намуданд. дар маҷмӯъ 6 масъала дар доираи ҷаласаи шӯрои иттиҳоди байнибонкии созмони ҳамкории Шанхай баррасӣ карда шуд. бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк муаррифӣ мекунад ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ин иттиҳодияи бисёр муҳим аз лиҳози иқтисодӣ ва имрӯз дар ҳузури нафароне ки дар ҷаласаҳои имрӯзаи мо ширкат варзиданд як ҳуҷҷати ниҳоят муҳим стратегияи рушди минбаъдаи иттиҳоди байнибонкии созмони ҳамкории Шанхай барои солҳои 2022-2026 маҳз дар ҳамин шаҳри Душанбе ба имзо мерасад ва ин як ҳуҷҷати муҳиме мегардад ки асос мегузорад барои рушди минбаъдаи ин иттиҳодия. муҳимтарин дастоварди ҷаласаи имрӯза ки таҳти раёсати Тоҷикистон баргузор гашт ин қабулшавии стратегияи рушди минбаъдаи иттиҳоди байнибонкии созмони ҳамкории Шанхай барои давраи миёнамулати солҳои 2022-2026 маънӣ дод гашт ва ин ҳуҷҷат барои тавсияи ҳамкориҳои минбаъдаи соҳавӣ муҳим арзёбӣ шуд. дар ин баробар иштирокчиён дар дигар бахшҳо ки мавриди баррасӣ қарор доштанд ба мувофиқа расиданд ва муҳимтар аз ҳама ҳавасмандиву таваҷҷуҳи хосаи худро барои рушди табодули таҷрибаву додугирифт миёни ҳам баён доштанд. Главное – это объединение усилий с точки зрения реализации крупных энергетических, сырьевых, транспортных вопросов, создания логистических систем для обеспечения взаимного товарооборота. Вот это вот основное. И другая задача – это уже новая задача, связанная с текущим изменением климата, формирование единой позиции по тому, как в дальнейшем объединение ШОС будет позиционировать себя на глобальной арене.
توجه خاص به مسئله تبادل تجربه و آماده‌سازی متخصصان سوئدی ارزیابی شد. در این سمت در دایره سازمان همکاری شانگهای تا به امروز یک زمره تدبیرها عملی گشتند و ضرور است که این روند صورت بخشیده شود. اظهار داشتند اشتراکچیان. همکاری سرمایه‌گذاری بانک‌های اعضای اتحاد بین بانکی سازمان همکاری شانگهای همچون عامل مهمی گسترش و رشد سرمایه‌گذاری در کشورها بهاگذاری گردید. اشتراکچیان برای تقویت بخشیدن همکاری دو جانبه و بسیار جانبه اظهار آمادگی کردند. در دایره سفری رسمی سروزیر جمهوری اسلامی پاکستان به جمهوری تاجیکستان و اشتراک او در سمیت سران دولت‌های سازمان همکاری شانگهای در مهمانخانه هیئت ریجنسی با اشتراک سروزیر جمهوری اسلامی پاکستان عمران خان و معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان عثمان علی عثمانزاده فروم صاحبکاری تاجیکستان و پاکستان برگزار گردید. گزارش همکارانمان در این خصوص. در فروم صاحبکاری تاجیکستان و پاکستان بیش از 150 نفر اشتراکچی از هر دو جانب از جمله راهبران، مسئولان وزارت و اداره‌ها، صاحبکاران و سرمایه‌گذاران و نمایندگان شرکت و کارخانه‌های ساحه‌های گوناگون فعالیت خواجگیداری تاجیکستان و پاکستان در ساحه‌های صنعت، معارف، نقلیات و کمیونیکاسیا، خوراکبری، تندرستی، سیاحی و دیگر ساحه‌ها اشتراک نمودند. در دایره فروم با اشتراکچیان فضا و امکانیت‌های سرمایه‌گذاری در ساحه‌های سیاحی، صنعت، انرژتیکا، خدمت‌رسانی و دیگر ساحه‌ها معرفی کرده شده. لایحه‌های مشترک همکاری موردی بررسی قرار گرفت. ذکر کرده شد که همکاری‌های دوجانبه جمهوری تاجیکستان و جمهوری اسلامی پاکستان با کوشش‌های طرفین رشد یافته در این زمینه ضمن سفرهای سطح عالی پیوسته به سطح صفتا نو می‌برآیند. برگزاری چنین چاره‌بینی‌ها بر رشد همکاری‌های اقتصادی و تجارتی، بلندبرداشتن نیروی صادراتی، جلب سرمایه و واردات تکنولوژی‌های معاصر و تقویت همکاری‌های دوجانبه اقتصادی و سرمایه‌گذاری مساعدت می‌نماید. قید کرده شد که سال 2020 گردش مال بین دو کشور به 25.8 میلیون دلار آمریکایی رسید که 54.1% گردش طرفین مال در سال 2019 را تشکیل می‌دهد. در دایره چاره‌بینی مذکور بین سوبیکت‌های بخش دولتی و خصوصی دو جانب یک قطار سندهای نوی همکاری به امضا رسانیده شدند. اینچنین در دایره فروم شورای مشترک صاحبکاری تاجیکستان و پاکستان و واخوری دو جانبه صاحبکاران دو دولت در صیغه صاحبکار با صاحبکار برگزار گردیده از نتیجه آن سندهای نوی همکاری موافقه و به امضا رسانیده شد. اشتراکچیان فروم صاحبکاری تاجیکستان و پاکستان بر رشد مناسبت‌های دوجانبه و به امضارسانی سازشنامه و شرطنامه‌های متقابلا سودمند که فراگیر همه ساحه‌های همکاری‌های اقتصادی میباشند بهای بلند دادند. شام امروز در مجمع دولتی کاخ بوربد به مناسبت جلسه جشنی شورای سران دولت‌های اعضای سازمان همکاری شانگهای برنامه رنگین کنسرتی تحت عنوان شام دوستی برگزار گردید. برنامه با شکوه کنسرتی شام دوستی ترنمگری تاریخ و تمدن، عرف و عادت و فرهنگ غنی ملت تاجیک و ملت‌های کشورهای اعضای سازمان همکاری شانگهای بود. در برنامه کنسرتی نمایندگان کشورهای اعضای سازمان همکاری شانگهای اشتراک کرده با صنعت و هنر والای نمایندگان دولت‌های اعضای سازمان آشنایی پیدا کردند. هنرمندان هنگام اجرای سرود و ترانه‌ها که تجسم کننده اتحاد و دوستی خلق و ملت‌های کشورهای اعضای سازمانند، مهارت بلند کسبی نشان دادند. لازم به یادآوری است که فعالیت سازمان همکاری شانگهای نه تنها مسائل‌های سیاسی بلکه بر رابطه‌های اقتصادی و فرهنگی نیز متمرکز شده است. همکاری متقابله کشورها در برابر مبارزه با جنایتکاری همچنین در ساحه‌های فرهنگ و معارف، علم و تکنولوژی‌های اینوواسیونی تقویت بخشیده می‌شود. تشکیل برنامه فرهنگی تحت عنوان شام دوستی به گسترش مناسبت‌های فرهنگی کشورهای اعضای سازمان همکاری شانگهای مساعدت می‌نماید و در رشد و تکامل صنعت و هنر دولت‌های اعضای سازمان نقش مؤثر می‌گذارد. برنامه هنری شام دوستی که خیلی دلنشین و خاطرمان بود از جانب مهمانان خوشپذیری